дар мулоқоти намояндагони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон, кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт, ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва дигар ташкилоту муассисаҳо ширкат доштанд. баромадкунандагон қайд намуданд, ки бо мақсади таъмини иҷрои стратегияи давлатии муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 як қатор нақшаи чорабиниҳо пешбинӣ шуда, ин тадбирҳо марҳила ба марҳила амалӣ хоҳанд шуд. дар ин радиф бо мақсади иҷрои стратегияи давлатии муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон барномаи идоравии зидди коррупсионӣ дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт барои давраи то соли 2030 қабул шуда, баҳри амалӣ шудани ҳадафҳои ин барнома кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, раисони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва роҳбарони ташкилоту идораҳо чораҳои зарурӣ андешиданд, то дар байни табақаҳои гуногуни ҷомеа корҳои фаҳмондадиҳиро ҷонок намуда, бадин васила маърифати зидди коррупсионӣ дар маҳал баланд бардошта шавад. дар ин мулоқот гуфта шуд, ки аснои санҷиши молиявӣ як қатор ташкилоту идораҳои ноҳиявӣ ҳолатҳои қонуншиканиҳо ба назар мерасад, ки оқибати ин амалҳои зишту нопок боиси даст задани кормандон ба азхудкунии маблағҳои буҷети давлатӣ боис мегардад. дар охири мулоқот намояндагони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон баҳри бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта ва баландбардоштани маърифати зидди коррупсионӣ дар асоси нақшаи чорабиниҳои стратегияи давлатии муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон тавсияҳои муфид доданд.